Меҳнат берун аз мактаб вақти мо холӣ набуд. Ман вақт надоштам ки бисёр бозӣ карда гардам. Ман вақт надоштам ки бисёр да кӯша шинам ё ки дар сари пул гардам пеши ба бачаҳо. Вақти бисёр надоштам ман. Бачагии ман вақте ки ман бачагии ман ба хотирам мебиёрад, чизе хотирам мебиёд. Дар сари кӯҳҳо гаштан, аз паси бузу бузғола, аз алаф ҷамъ кардан, ҳезум ҷамъ кардан, ана табак ҷамъ кардан. Ман ҳамин чизҳо қатъӣ асту баъд китобхонаи мактаб. Агар ман ба камтар вақти холӣ мебуд, онҷа Ниёзу Машариф будан, устоз, фақат ҳамин камакак вақти холӣ ки ман библиотека мегузондам ҳамина китобхонаи мактаб. Мумкин ки ҳамин агар 100% гирем, аз ҳамин 100% аз 4 як ҳисси ҳамина 25-30% ҳамин китобҳои ҳамин библиотека ман хондагӣ будам дар синфи мактабӣ. Тамоми классикҳои мо, тамоми фарҳанги тоҷику, ана классикҳои дунё, классикҳои руса, ҳамаша ҳамин чи мо тарбия кард. Вақте ки ман кӯдакӣ ман ба хотирам мебиёрам, кӯдакӣ ман ҳамин чизҳо қатъи худ як тасаввурот дорад. Ин чизҳо барои чи ман ба шумо гуфта истодем. Шумо мумкин ки ҳамин хел кӯдакӣ доштед, не ки кӯдакие ки мо гузондем, мумкин шумо ба ҳамин хел монанд бошад. Мо беҳад орзу доштем. Меҳнат мекардем дар замин, не ки орзуи калон доштем. Ҳамон орзуҳо моя тарбия кард. Мумкин ки имкониятҳо надоштем. Дунё калон буданаш ман намедонистам. Ман намедонистам ки дунё то кадом дараҷа калон аст.